замин экосистемаи азимеро дар бар мегирад, ки масоҳати зиёда аз 5 миллион метри мураббаъро ташкил медиҳад. ин маконест, ки дар он ҳайвоноти нотакрор ривоҷ меёбанд. танҳо дар ҷангали сарсабз ва амазонкаи боҳашамат дарозтарин дарёи ҷаҳон мавҷуд аст. ҳайвоноти инҷо ба ҳаёт дар об мутобиқ шуда, усулҳои беназири шикор ва дифоъро аз худ кардаанд ва ин онҳоро ба махлуқоти хатарноктарин на танҳо дар амазонка, балки дар тамоми сайёрат табдил додааст. аз язва желудка азият мекашед, ё язваи руда доред, ё ин ки мехоҳед аз васпалини желудка шифо ёбед, пас ин дору Асунамид бо номи желудок ҳамаи ин бемориҳоро иншааллоҳ табобат мекунад. илова бар ин, селезёнкаи оболочкаи желудкаро вастанавид карда, барои ҳазм кардани хӯрок низ ба шумо мусоидат менамояд. як чизи муҳима бародаро, бояд шумо дар бораи ин дору донед, ки ин дору тоза, табиӣ буда, таҳти хондани сураҳои Қуръони Карим тайёр карда мешавад. кадоме заказ карданӣ бошад, дар комментария маълумот нависа. барои ин бародар мо бо скидка мекунем. рақамҳо дар шапка профил. пираниҳо моҳии хурд вале хатарноканд. сарфи назар аз андозаи хоксорона, онҳо гурӯҳ тақрибан 100 нафарӣ дар дарё шикор мекунанд. пираниҳо посух ба ҳаракат ё хун дар об ба сайди худ ҳамла мекунанд. ҳисси онҳо ба онҳо кӯмак мекунад, ки сайдро пайдо кунанд ва бо дандонҳои тези худ зуд онро пора кунанд. пираниҳо даҳон ва дандонҳои пурқувват доранд, ки метавонанд дар металл ҳатто изи дандон гузоранд. онҳо зуд сайди худро то устухон мехӯранд. дар шароити гуруснагӣ пираниҳо ба ҳама гуна сайд ҳамлаи хашмгинона доранд. аммо сокинони маҳаллӣ то ҳол хатари онҳоро сарфи назар карда, шиноварӣ дар ин дарёҳоро ва шикори онҳоро идома медиҳанд. ҳамлаҳо ба одамон рӯй медиҳанд ва ҳатто моҳӣ аллакай шикоршуда метавонад ба таври ҷиддӣ газад. ҳар сол тақрибан 80 нафар аз дасти пираниҳо кушта мешаванд. аммо онҳоро одамхӯр гуфтан ин каме ба воима монанд аст. таҷовуз ва иштиёи онҳо ба филмҳои даҳшатангез илҳом бахшиданд. аммо пираниҳо низ ба табиат муфиданд ва ҳамчун санитарӣ дар дарё хидмат мекунанд ва боқимондаи ҳайвонотро нест мекунанд. шабона бисёр тортанакҳо, аз ҷумла тарантули сиёҳи бразилиягӣ ба шикор мебарояд. ин намуд бо хашмгинӣ ва андозаи калонаш маъмул аст, ки баъзан диаметраш ба 30 сантиметр мерасад ва намуди зоҳирии даҳшатнок дошта бо газидани дардовар маҳшуранд. тортанакҳои тарантул иқлими гарм, махсусан ҷангалҳои амазонкаро афзалтар медонанд. тарантулаи сиёҳ рӯмаи калонро шикор мекунад. дандонҳои дарози заҳрноки худро барои фалаж кардани ҷабрида истифода мебаранд. ҳамзамон дар наздикии он тортанаки саргардони бразилиягии хурдтар вале хатарнок шикор мекунад. тортанакҳои саргардон, ки номи худро аз тарзи кӯчманчигии худ гирифта, сурох ва тор намесозанд. онҳо дар саросари Амрикои ҷанубӣ маъмуланд ва метавонанд ба хонаҳо ворид шаванд. ин тортанакҳо танҳо дар вақти муҳофизати худ мегазанд, аммо гази онҳо миқдори зиёд заҳр дорад. тортанаки саргардон як даррандаи хатарнокест, ки ба зиндагӣ дар назди одамон мутобиқ шудааст. каймани сиёҳ бо тӯъмаи гуногун шиками худро сер мекунад ва қодир аст, ки ба 6 метр дароз шавад. инчунин ба муҳити мухталиф мутобиқат мекунад. кайманҳои сиёҳ назар ба тимсоҳҳои нил косахонаҳои калонтар ва вазнинтар доранд ва дар занҷираи ғизоии амазонка бартарӣ доранд. онҳо сайдҳои гуногунро шикор мекунанд ва бо ҳамла ба одамон низ маъмуланд, чуноне ки ба Диз Нишимура дар соли 2015 ҳамла карда буданд. биолог Диз Нишимура ҳангоми мубориза бо кайманҳои сиёҳ, ки муддати тӯлонӣ дар зери хонааш дар рӯи об буд, рӯи худро аз даст дод. анаконда дарозиаш ба 9 метр мерасад ва вазнаш ба 3 одами калонсол баробар аст. анаконда бузургтарин ва яке аз морҳои хатарноктариneст, ки дар муҳити обӣ зиндагӣ мекунад. об ҳар қадар ифлостар бошад, ҳамон қадар осон аст, ки анаконда ошкор нашавад. вай забони худро барои муайян кардани сайд истифода мебарад. ҳатто як каймани сиёҳ метавонад қурбонии он шавад. дар давраи гуруснагӣ анаконда метавонад ба ҳайвонҳои хонагӣ ҳамла кунад ва ба манзили одамон наздик шавад, гарчанки ҳамлаи он ба одамон кам дида мешавад. анаконда метавонад одамро бо ҳайвон ошуфта кунад ва ногаҳон ба таври тасодуфӣ ба ӯ ҳуҷум кунад. вай заҳрро истифода намебарад, аммо қувваи вай ба ӯ имконият медиҳад, ки сайдро нафасгир карда кушад. анаконда қобилияти беназир дорад, ки ҳангоми ҳар як нафаскашӣ сайди худро сахтару сахтар фишурдан мекунад, ки нафаскашиашро ғайриимкон месозад. сохтори махсуси даҳон ба ӯ имкон медиҳад, ки ҳатто сайди хеле калонро фурӯбарад. даҳони худро ӯ метавонад то 180 дараҷа кушояд.
наҳангҳои барзагов аз сабаби қобилияти беназирии гурдаҳои онҳо ба шуршавӣ мутобиқ шудаанд. Ҳам дар обҳои шур ва ҳам дар обҳои тоза зиндагонӣ мекунанд. Дар дарё вохӯрдан ба онҳо хатарнок аст, зеро дарозии онҳо ба 3,5 метр мерасад. Наҳангҳои барзагов, ки бо дандонҳои тез ва даҳони паташон маъруфанд, аксар вақт ба одамон ҳамла мекунанд ва бахусус аз сабабҳои тамоюли зиндагӣ дар наздикии маҳалҳои аҳолинишин яке аз наҳангҳои хатарнок ҳисобида мешаванд. Мувофиқи ривоятҳои маҳаллӣ, амазонка инчунин бо махлуқҳои хурд ва хеле даҳшатнок пур аст. Арапайма ин як намуди алоҳидаи моҳӣ аст. Арапайма моҳии калони дарранда бо тарозуи зирехпӯш мебошад, ки дар Амазонка зиндагонӣ мекунад. Онҳо моҳиён ва баъзан паррандагонро самаранок шикор мекунанд ва барои онҳо ҳавои иловагӣ лозим мешавад, ки барои ин онҳо ба сатҳи баҳр мебароянд ва аз худ садои монанди сулфа мебароранд. Андозаи онҳо метавонад то 2,7 метр дарозӣ ва то 90 килограмм вазн дошта бошанд. Арапаймаҳо бо хашмгинии худ маъмуланд ва ҳатто дар забонашон ҳам дандон доранд. моҳии электрикӣ метавонад ба 3 метр дарозӣ расад ва ба туфайли ҳуҷайраҳои махсуси бадани худ қобилияти эҷоди разрядҳои барқиро дорад. моҳии электрикӣ то 600 вольт зарбаи сахт ба вуҷуд оварда метавонад, ки ин аз шиддати разеткаҳо 3 баробар зиёд аст, ки барои дар радиуси 1 метр беҳуш ё куштани моҳӣ кифоягӣ мекунад. Сарфи назар аз силоҳи пуриқтидори барқии худ, онҳо аз сабаби надоштани дандонҳо барои доштани сайд ва сус будани нури чашмашон ҳамчун як дарранда ба ҳисоб наmerавад. Дар обҳои тираи Амазонка моҳии барқӣ сигналҳои заифро барои пайдоиш ва ёфтани сайд истифода мебарад.